салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома сардиҳо дар Тоҷикистон талаботро ба ангиш зиёд кард. қимати ангиштам боло рафту мардумро нигарон намуд. аз сабабе ки зим бисёр мерафт рози кумур харидем амисаро кумур истифода мекардем. Виктор Янукович мегӯяд дар қатли тазоҳургарони зидди ҳукуматӣ даст надорад. раиси ҷумҳурии собиқи Украина бори аввал ва аз тариқи иртиботи видеоӣ дар муҳокима ширкат кард. ва масъулони маорифи Душанбе низоми нави қабули атфол ба кӯдакистонҳоро роҳандозӣ намуданд. онҳо мегӯянд шеваи нав аз фасод ҷилавгирӣ мекунад. бо ҳар ҳафта мерафтем мепурсидем ки навбат омад ё не. ва ҳоло тафсири хабарҳо. кумитаи байналмилалии дифоъ аз хабарнигорон аз мақомоти Тоҷикистон хост ки иҷозатномаи кори 6 хабарнигори радиои озодӣ дар Душанберо баргардонад. дар баёнияи расмии кумита аз рӯзи 28 ноябр Роберт Маҳонӣ муовини раиси ин созмон ҳамчунин аз ҳукумати Тоҷикистон хост ба кори расонаҳо дахолат накунад. вазорати умури хориҷии Тоҷикистон 25 ноябр муҷаввизи 6 хабарнигори дафтари душанбегии радиои озодиро гирифт. ҳодиса баъди он рух дод ки радиои озодӣ талаби аз саҳифаи интернетӣ бардоштани хабар дар бораи мақоми духтари президент Рухшона Раҳмоноваро дар вазорати корҳои хориҷӣ рад намуд. Виктор Янукович раиси ҷумҳурии собиқи Украина мегӯяд барои қатли тазоҳургарони зидди ҳукуматӣ амр надода буд ва сабабгори марги даҳон нафар аз ин тазоҳургарон тундравони иғвогар буданд. Виктор Янукович соли 2014 баъди тазоҳуроти густурдаи мухолифон ва саркӯби хушунатбори онҳо аз Украина фирор кард. рӯзи 29 ноябр аз тариқи иртиботи видеоӣ дар муҳокима ширкат намуд. Янукович ба хиёнат ба ватан муттаҳам мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. моҳи феврали соли 2014 баъди 3 моҳи тазоҳуроти зидди ҳукуматӣ дар шаҳри Киев даҳҳо нафарро куштанд. тазоҳургарон талаб доштанд Виктор Янукович, ки аз имзои аҳднома бо Иттиҳодияи Аврупоро даст кашид, аз мақомаш биравад. баъди чанд рӯзи тирандозӣ Янукович ба Русия гурехт ва ҳукумати нав омад. рӯзи 28 ноябр раиси ҷумҳурии собиқ аз тариқи иртиботи видеоӣ дар муҳокимаи 5 афсари пулиси муттаҳам ба тирандозӣ ба тазоҳургарон ширкат кард. дар муҳокима Юрий Луценко, додситони кул ва мунтақидони деринаи Янукович ӯро ба хиёнат ба ватан муттаҳам кард. янукович Виктор Фёдорович ба он гумонбар мешавад ки ҳамчун шаҳрванди Украина рӯзи 1 марти соли 2014 аз як маҳалли номаълум дар Русия бо нақзи барқастона моддаҳои 1, 2, 65, 68, 132, 133 ва 134 Конститутсия ба ватан хиёнат кардааст. дар муҳокима Янукович гуфт ки ӯ аввал тарафдори созишнома бо Иттиҳодияи Аврупо буд. вақте ман соли 2010 раиси ҷумҳур шудам, барои имзои ҳар чӣ зудтари аҳдномаи мушорикат бо Иттиҳодияи Аврупо кори зиёд кардам. мо ислоҳоту корҳои дигар анҷом додем. барои ҳамин ман аз мавзеъгирии тазоҳургарон ҳайрон шудам. ӯ иддао кард ки иғвоангезони ғарбгаро сабаби хунрезӣ дар тазоҳурот шуданд. ба гуфтаи Янукович ҳар ҷумарт сабаби ғасби Крим аз тарафи Русия ва ишғоли минтақаҳои шарқии Украина аз тарафи ҷудоиталабони русгаро шуд. чанд иғво дар моҳи декабри соли 2013 ва моҳҳои январу феврали соли 2014 авзорро бадтар кард. ман мутмаинам онҳое ки дар майдон буданд гунаҳкор нестанд. ифротиёну бозидорандагонашон гунаҳкоранд. ман мутмаинам ки онҳо сабаби хунрезӣ шуданд. агар онҳо набуданд ҳодисаи Қриму Донбас ҳам набуд. дар тӯли 2 соати муҳокима Янукович ба такрор гуфт ки амри тирандозӣ ба тазоҳургаронро надодааст.
از اول تا به آخر من مقابل استفاده نیرو و خونریزی بودم. موقع اصولی من همین بود. من به چنین سوالها پیشم جواب دادم. من این گونه امر ندادم. ویکتور یانوکوویچ حالا در شهر راستاو لبیدان در روسیه زندگی می‌کند. مفتشان اوکراینی هنوز هم تفتیش پرونده رئیس جمهوری سابق را با اتهام کشتار ادامه می‌دهند. бармегардем ба тоҷикистон. Якбора сард шудани ҳаво дар тоҷикистон талаботро на танҳо дар рӯсто, балки дар пойтахт низ ба маводи сӯзишворӣ аз ҷумла ангишт бештар кардааст. хати ногаҳонии барқ дар баъзе маҳаллаҳои душанбе сокинонеро ки ҳавлӣ доранд ва имкони гузоштани бухории бобоӣ мавҷуд аст, ҳоло барои харидани ангишт ва захираи ин нави сӯзишворӣ шитоб зада намуд. ҳамкорони мо ба дуконҳои ангиштфурӯшӣ ва ҳам хонаҳои мардум рафтанд. талабот ба ангишт бо авҷи сардиҳо дар тоҷикистон афзоиш ёфтааст. сокинони душанбе ки умедашон ба нерӯи мунтазами барқ буд, ҳоло саросима аз дуконҳо халта ангишт мехаранд. ва ҳам қимат ҳамҷош қимат кардан акам. нарх ҳамҷош қимати дадад. пулод аз пештар дида дар ин рӯзҳо сертарадуд аст. ӯ дар бозори сомон дар душанбе дукони ангиштфурӯшӣ дорад ва шояд аз кам касонест ки сардиҳо ба нафъи ӯ кор мекунад. Масайна 90 килоши. пулод ангишти истихроҷи ноҳияи айнӣ ва аз қирғизистон ворид шударо мефурӯшад. нархи 1 кило ангишти қирғизистон 1 сомонӣ ва 40 дирам аст ва ангишти дохилӣ 60 дирам. нархи ҳар ду нави ангишт дар муқоиса ба як ҳафтаи пеш 20 дирам боло рафтааст. қирғиз аз қирғизистон ки дохил мешавад, нархаш камтар баланд. имсол дар тоҷикистон 1,200,000 тонна ангишт истихроҷ карданд. талаботи бозор ба ин маводи сӯхт дар соли 2016 1,700,000 тонна будааст. 41% он аз тарафи маркази барқу гармидиҳии душанбе 2 истифода мешавад. ниёзи шабонарӯзии марказ 6,000 тонна ангиштро ташкил медиҳад. мақомот гуфтанд сохтмони хатти лӯлаҳои гармидиҳӣ 99% анҷом ёфтааст. дар нимаи моҳи ноябр сокинони душанбе бояд бо гармӣ таъмин мешуданд, аммо мушоҳида мешавад ки барномаҳо ба кундӣ пеш мераванд. қурбонгул сокини шаҳр аст ва бори аввал ангишт харидааст, чунки барқро пайваста хомӯш мекунанд ва хонааш ба лӯлаҳои гармидиҳӣ васл нест. оилаи қурбонгул аз 6 нафар иборат аст. бештарашон хурдсоланд ва маҷбур шудааст ки оташдон биншонад. аз бозор ангишти истихроҷи тоҷикистонро мехарад, чунки арзонтар аст. онро ҳам бошад ба нархи аз рӯзҳои маъмулӣ қиматтар харидааст. пештар мо ҳезм истифода мебурдем. аз сабабе ки ҳезм бисёр мерафт, ҳозир кумур харидем. ами саҳару кумур истифода мебарем. мизоҷони ангишти истихроҷи қирғизистон бо вуҷуди 2 маротиба боло будани нархаш бештаранд, чунки ба қавли онҳо ангишти қирғизӣ хуб месӯзад, дер мемонад, ҳарорати ангишти тоҷикистон камтар аст. мадином зарифов дар як деҳаи канори душанбе зиндагӣ мекунад. ӯ бо вуҷуди гаронии нарх ангишти қирғизиро мехарад. ӯ аз идома ёфтани сардиҳо нигарон аст, чун рӯзҳои дарози сард зарбаи сахте ба кисаи бе ин ҳам нодори ӯ мезанад. дина як халта гирифтем 39 сомон. як 10 рӯз пеш гирифта будем 24 сомон. рӯз ба рӯз қимат шидааст. дар тоҷикистон дар фасли сармо ба ҷуз аз марказҳои ноҳияҳо ва пойтахт дар дигар нуқоти кишвар маҳдудияти интиқоли ҷараёни барқ амал мекунад. мушоҳида мешавад ки дар шаҳрҳо низ то 3-4 соат барқро хомӯш мекунанд ва иллати онро ба шаҳрвандон низ шарҳ намедиҳанд. дар идомаи мавзӯи сардӣ субҳи имрӯз дар яке аз кӯчаҳои марказӣ ва калонтарини шаҳри кӯлоб як зеристгоҳи барқӣ оташ гирифт. зеристгоҳ ба шиддати зиёд тоб наовардааст ва бар асари истифодаи барзиёди нерӯи барқ ноқилҳо оташ гирифтанд. оташнишонҳо барои хомӯш кардани сӯхтор ҳозир шуданд, вале ба осонӣ фурӯ нишондани оташ ба онҳо муяссар нашуд. зеристгоҳ дар яке аз маҳаллаҳои марказии кӯлоб воқеъ аст ва барқро ба як мактабу биноҳои истиқоматӣ тақсим мекунад. дар сӯхтор касе осеб надидааст, аммо зиёни он 1000 сомонӣ ҳисоб шудааст. барои таъмири он чанд рӯз лозим мешавад.
масъулони маорифи шаҳри душанбе ҳоло шеваи нави қабули атфол ба кӯдакистонро роҳандозӣ карданд. Ба гуфтаи онҳо, низоми нав электронӣ буда тартиби дарёфти наздиктарин буғча ва гузаштани тифлон дар кӯдакистонро сода мекунад. Инам дар ҳолест ки то кунун волидайн шикоят доштанд ки барои пайдо намуданд ва гузоштани фарзандонашон дар буғча вақти зиёд сарф мекарданд. Зарангези Наврӯшо бо усули нави қабули атфол ба кӯдакистонҳо ошно шуд. Фарҳод Раҳимов, падари Яҳьёи 4 сола, хушҳол аст ки баъди чанд моҳи саргардонӣ тавонист барои писараш буғча ёбад. мерафтем ҳамон вақтҳо мерафтем навбата мемондем, бо ҳар ҳафта мерафтем мепурсидем ки навбат омад ё не. падару модароне мисли оилаи Раҳимовҳо дар Душанбе зиёданд ки дар дарёфти муассисаи ибто мактабӣ барои таҳсили кӯдакони худ мушкил доранд. маорифи шаҳр барои ҳамин гуна волидайн низоми нави қабулиҳо вебсайти www.mtu.tj-ро фаъол кардааст ки ба қавли онҳо беназмиҳоро дар ин самт аз байн мебарад. аз ин вебсайт падару модар метавонанд боғчаи табъидил ва наздик ба маҳалли зисти худро интихоб намуда аз ҷои кор ё хона ҳуҷҷатҳои лозимаро тартиб диҳанд ва дар навбат истанд. баъдан дар он як рамзи махфӣ меояд ва ҳар рӯза метавонед ки вобаста аз ҳамун рамзи махфии худ ҳамин яъне ки ҳамун навбати электронии худро яъне ки чӣ кунад назорат кунад ва вақте ки ҳамун навбаташ расид ҳамун фарзанди ҳамон шаҳрванд метавонад ки автоматик дохили боғча ё ин ки муассисаи томактабӣ ё мактабӣ гардад. созандагони ин барнома ҳамчунин бовар доранд ки бо ин роҳ мешавад фасод ва миёнравҳоро ҳам аз байн бурд. дар Душанбе 119 кӯдакистон фаъол аст ки аз он 90 тоаш давлатист. тибқи ҳисоби расмӣ фақат 20% атфоли Душанбе ба муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта шудаанд. мураббияҳо бар инанд ки қабули кӯдакон пурра аз рӯи навбат ва бо як меъёри муайян бояд сурат гирад то корашон ҳам муассиртар бошад. ки меоянд мо онҳоро намехоҳем ки ноумед кардан. мо мегӯем рафта шумо дар мудири маориф навбат гиред, бо навбат омада кӯдакоятонро қабул мекунанд ва ё уже новай мешаванд, ҷанҷол мекунанд, норозӣ шуда мераванд. пешниҳоди шеваи нави қабули кӯдакон ба боғчаҳо аз тариқи навбати электронӣ дар ҳолест ки бо таваҷҷӯҳ ба камбуди боғчаҳо ва зиёд будани атфол дар шаҳр аксаран волидон аз шарту шароит дар кӯдакистонҳо ҳам шикоят мекунанд. боғчаҳо мо ин қадар ба талаб мувофиқ нестанд. хӯрок тиишон, нигоҳбинишон, масалан кӯдак касал шавам қабул мекунанд ё ягон чӣ бошам қабул мекунанд як вақто ҳаминаш нотуғри. масъулини маорифи шаҳр умед доранд бо истифода аз барномаи нави электронӣ ва риоя шудани навбати электронӣ аз сӯи волидон мушкил дар ин самт ҳам ҳалли худро пайдо хоҳад кард. саре мезанем ба Остона дар пойтахти Қазоқистон. барои онҳое ки аз рӯзҳои шӯравӣ ёд мекунанд ва дилашон барои он замон гум мезанад, қаҳвахонаи махсус боз шудааст. дар шаҳри Остона ахиран қаҳвахонае боз шуд ки фазои замони шӯравиро дорад. хӯроку дегу табақ, анҷоми дохили қаҳвахона ҳама бо услуби солҳои 80 ва 90 таҳия шудааст. ин қаҳвахона бештар миёни ҷавонон маҳбубият дорад. инҷо шахсро ба ёди гузаштаҳо мебарад. барои мо хеле писанд аст. хӯрокҳояш болаззатанд, пешхизматҳо ҳам чеҳракушоданд, муҳити хонагӣ дорад, мисли он ки ба назди бибиам ба меҳмонӣ омадаам. масъули қаҳвахона мегӯяд ин макон бештар ба онҳое нигаронида шудааст ки даврони кӯдакиашон ба солҳои 80 ва 90 рост меояд. инҷо танҳо мусиқии замони шӯравӣ садо медиҳад ва номгӯи ғизоҳо низ ба ҳамон замон мутобиқ карда шудааст. ба ҷашнҳои шӯравӣ низ диққати хос медиҳанд. барои мисол 7 ноябр дар қаҳвахона рӯзи инқилоби бузурги социалистии октябрро таҷлил карданд. чун ҷашн ба рӯзи душанбе рост омад, мо шанбе ва якшанберо комилан ба хотираҳо аз инқилоб бахшидем. мо ҳатто гарданбандҳои сурхи пионериро пайдо карда харидем, ҳамчунин сурудҳои хосро интихоб кардем. вакили маҷлиси парлумон аз ҳизби коммунист мегӯяд ба ин қаҳвахона аслан онҳое меоянд ки дар ҷустуҷӯи баробарӣ ҳастанд. Ребята, которые открыли это кафе или столовую в советском стиле. онҳое ки ин қаҳвахонаро боз карданд дурбинанд, зеро ҳоло бештари мардум муштоқи ҷомеае ҳастанд ки ҳама баробар бошад. на сармоядорӣ, балки баробарҳуқуқӣ шахсро бонуфуз мекунад. Положение
возвышает человека, а равенство. ҳоло дар қаҳвахонаи шӯравӣ 25 нафар кор мекунанд ва моликони он дар фикри рушди тиҷораташон ҳастанд. бо нашри ин гузориш барномаи имрӯзро поён мебарем. худо нигаҳдор.